тамошобинони азиз халатҳои фасонтон ёфтум, нигоҳ кунед. Ман авор доштам аз ин нуқтаи савдо. Ина ҳамаи ҳамино пашифои туркиян. Бинед чӣ хел хушрӯчаи ҳамаи тиралшон ҳам хучун 250 кам набуд. ҳозир бошад нархошон 180 сомонай. Бинед чанд моделай беҳад хушрӯ дар ҷои апай назокат. Ина халатакҳои фасон духтаро дар кортон боша бинависен, дар равакак доставкатон мекунанд. Моделҳои 6 хушрӯ нарх боша беҳтарин 180 сомон. Иш нигоҳ кунед, и цветай иш боша ина расветкаи хадавои дига. Ина остинакошуна духчона бинед, хитон мефаҳмин чихел хушрӯ духтагиай. Материалшам хичам беҳтаринай. Духтаро нависен, доставкатон мекунанд агар ки омада натонен. Лекин агар омаданӣ бошен, биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат. Баъд нигоҳ кунед, ёшам 150 сомонай. Ва духтароира бинен чихел хушрӯ 150 сомон. Мана 150 сомон. Ино ҳамаш 150 сомонӣ. Беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас. Ина халатакам бинен чихел фасончаи 150 сомон. Ини моделҳоям 150 сомон. Хулоса нархҳои беҳтарин дар ҷои апай назокатай. Духтаро успед кунен, омада аз наздик бинен. Чихеле гуфтум, леки агар омада натонен, бинависен, доставкатон мекунанд. Духтаро урӯз аз ҷои апай назокат анами дувои корамаш мода нишон дода будам. Марамат тамом шид, бисёре омада наёфтан. Ина бори навда омадагиай 150 сомон. Ира бинен чихел хушрӯчанд, чанд расветка омадагиай. Почошонам ҳамаш сангчадорай. Диден беҳад фасон. Нархошон 150 сомон. Успед кунен, ҳам размерои подростковӣ дора, ҳам размерои калон дора. Марамат иша 18 хушрӯ. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат. нигоҳ кунен, аҷоиба. На фасонак чанд намудуш ҳастай. духтаро кадомаша мегирен. ҳозир 150 сомонӣ кардагиан. 250 кам намефурӯхтан ами моделҳоро. ҳозир 150 сомонӣ шидагиай. Баъд нигоҳ кунен, да болопӯшои фасон омадагиай, киртои хушрӯ омадагиай. ира бинен, барои тӯйравӣ кирта мековен духтаро ё болопӯш. ҳатман пеши апай назокат биёен. акса сар додагиай. нархошон 150 сомон, 200 сомон. Ина иҷода ҳам 150 сомона доран, ҳам 200 сомона доран. Шумо бинависен, бо суратоша мепартоянд, интихоб кунен, доставкатон мекунанд. бинен, иша 18 хушрӯи борошон, иша 18 хушрӯ. нархку беҳад нархи шокай, арзонай. диден? Тамошобинони азиз, дар хотир дорен, ҳаминора ман шумода ангоркаша нишон дода будам. ҳозир ки ҳаво аллакай гарм шидагиай, ина маечни омадай. ҳамиқа хушрӯчаян. ина моделоша бинен, духча бинен чихел фасонай. бо гулакоша намеген. ҳамаи ҳамино 130 сомон. материалш маечниай. аҷоибот маечни хушрӯай, сахтакай. ҳичи намешава, шушта мепӯшен. гилоша диден чихел бисёрай. бо бисёри дигарша овезон кардаги нестан. шумо нависен, суратоша мепартоянд тона. ина ҳамаи ҳамин новинкаҳо дар ҷои апай назокатай. духтаро 130 сомон беҳад арзон кардагианд. бозори Корвон тарафи Тилобозор. марҳамат биёен, байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор. и духча бинен, охи чихел хушрӯай. ҳамаш ҳархелаи духтуш. диден, иша 18 фасонай, иша 18 фасон. ина стойка воротникшам ҳаст, ина стилои инаи туркишам ҳаст. хулас чанд модел духт дора. кадомаша мегирен, размеро ҳамаш ҳастай. духтаро бинависен, дар вакак доставкатон мекунанд. агар ки хитон омада натонен. ина беҳад хушрӯ. ангоркагиёш ҳаст ё чанд сомон? ангорка гирам 130 сомон карден. болобдагиёям ва духтаро нигоҳ кунен, аксия эълон кардагиан. инами ду қатор чизе мегирен 130 сомон. болора нигоҳ кунен, киртои спорт стили хушрӯ доран, болопӯшо доран, киртои фасон доран. 130 сомон. беҳад нархи арзон. марама духтаро биёен. ино чӣ? ва ёшам 130 сомон. духтаро паплинои фасони белмандояй иҷода диден. киртои паплинай ҳамаша 130 сомонӣ кардагиан. омада аз наздик бинен, боварӣ дору маъқултон мешава. ана новинкау мана новинка. духтаракҳои хушрӯ дар ҷои апай назокат боз ҳам новинкаҳои хушрӯ омадагиай. нигоҳ кунен, ира мешава ҳамчу болопӯш пӯшен, мешава кирта бар ин пӯшен. нигоҳ кунен чихел хушрӯчанд. нархошон 200 сомон. бинен, беҳтарин вариантҳояй. 200 сомонӣ духчам аҷоибот фасонай. ана ина мудуш чандай?
версачиш иш 160 сомон духтаро ям хушрӯ диден болопӯши фасон 160 сомон инаш боша 150 сомон ина болопӯш дар кортон бошад бо нархи дастрас ҳатман ҷоя пай назокат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза духтаро 9-ум қатор ҳами двойкачоам қахшруан духтаро маични халат ҳамроҳи брукошон аҷоибот материалаш фасонакай сабукак хонада бароҳат мепӯшен марамад аз наздик нишонтон битем да духтаро бинен чӣ хеле нархошон 140 сомон ина новинкаи фасон дар ҷои апай назокат нархошон 140 сомонӣ иҷада двойка бисёр доранд духтаро инаи моделоям навана инора чанди кадаен ино 170 сомон духтаро хушругиша бинен чанд намудаш ҳастай размеро ҳаст 170 сомон биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 7-ум дарвоза мешава 9-ум қатор ҷои апай назокат акция боз дар ҷои апай назокат духтарако ҳатман биёен нигоҳ кунен анамхе двойкачои фасона хушругиша диден 150 сомон кардаган ази ина сиёҳшам ҳастай беҳад хушрӯан нархи дастрасай бовар кунен духтаро 150 сомонӣ манаи моделоям ҳастай 150 сомон ира бинен ишаишта хушрӯ инчунин анай киртаву бизрукафкашам ҳастай кожа ишам 150 сомон кардаган духтаро марамад инами қисма биненда ҳамаш акция элон шудагай иҷада бо 130 сомонаям доранд 130 сомон 150 сомон инам хеле нархо диден чихе фасон ҳамаи ҳамин 130 сомон 150 сомон дар ҷои апай назокат духтаро омадан натонен бинависен доставкатон мекунанд бозори Корвон иҷа тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат ина духтаро киртапочои паплин мепурсен марҳамат дар ҷои апай назокат анамхе киртапочои фасони паплин омадагай ай 46 то 52 ҳастай размер мана падрасткови размерода мешава баъд духтаракои занҳои харобакдая мешава хулоса то 52 размер ҳаст паплиноша бинен чихе хушрӯ дубайски паплинокати духтагиай киртапочаян фасонош ҳар хелаяй диден аҷоиба ишаишта хушрӯ 100 сомон нархш киртапочаи духтаги паплин вайра бинен бо иш украшения дорад духтаро марамад 100 сомон ина касе ки киртапоча мекофт ҳатман пеши апай назокат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор иҷада халатҳои арзон доранд двойкаҳои хушрӯ доранд ина мудо инаи нигоҳ кунен паплинои қисми болора бинен ва ёрам арзон кардаган вай размерои калонам 100 сум кардагана ина нигоҳ кунен да иҷада бисёр доранд киртаи паплин марамад омада аз наздик бинен боварӣ дору маҳқултон мешава ина қисми болора бинен да паплин чихе бисёрай марамад духтаракои азиз омада аз наздик тамошо кунен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд шобидани азиз 250 сомона безрукавка 80 сомон шудагай леки ячи дига духтаро 3-4 донаш мондагай барои ҳавай расчётотона бигирен ина марамад дар кортон бошад дар рав доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат хушругиша бинен чихе фасонакана духчам ина хичам духтаро нархи беҳтарин гузоштаган 80 сомонӣ ино чанд план ино чанд 200 сомоная иш 140 сомон анаи безрукавка 100 сомон хулоса биёен духтарако бовар кунен ҳама чишон арзонай ҳама чишон хушрӯвай ина омаден бо ай пеш тамошо мекунен